сол то сол соҳаи сохтмон дар ноҳияи шаҳринав рушд карда ҷиҳати созандагиву бунёдкорӣ ва ободонии маҳал инчунин таъмини аҳолӣ бо ҷойи кор манзилҳои истиқоматии баландошиёна тадбирҳои муассир андешида мешаванд. бо мақсади иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 7 январи соли 2022 дар бораи сазовор таҷлил намудани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия нақшачорабиниҳо иборат аз 216 банд тасдиқ гардида ҷиҳати амалӣ намудани он чораҳои муфид андешида мешаванд. дар ноҳияи шаҳринав бо ин мақсад нақшачорабиниҳо иборат аз 216 банд таҳия ва тасдиқ гардидааст ва айни замон дар ҳама иншоотҳо корҳои сохтмонӣ бо маром идома доранд ва қайд кардан ба маврид аст ки ба ҳолати имрӯза аз нақшаи тасдиқ гардида аллакай 90 банди он ё ин ки 41.6% иҷро гардидааст ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳринав ва бахши меъморӣ ва сохтмони ноҳияи шаҳринав рафти иҷрои корҳои сохтмониро дар иншоотҳои ҷашнӣ зери назорати доимӣ қарор додааст ва мо кӯшиш мекунем ки иншоотҳои ба нақша гирифташуда сари вақт ва бо сифати баланд мавриди истифода барои қарор дода шуда ҳамзамон 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи шаҳринав бо дастовардҳои назаррас таҷлил намоем. дар иншоотҳои сохташаванда асосан сохтмончиёни маҳаллӣ кору фаъолият мекунанд ва ман фикр мекунам ки як падидаи нек аст, чунки аҳолӣ бо гарчанде ки корҳои мавсимӣ ё ин ки муваққатиам бошанд ба ҳар ҳол бо ҷойи кор таъмин гардиданд. дар баробари беҳтар намудани инфраструктури соҳаи иҷтимоию хизматрасонӣ ҳамзамон сохтмони мактабу кӯдакистонҳо, марказҳои саломатӣ дар деҳот ва маҷмӯаҳои савдо бо ҷалби маблағҳои буҷетӣ соҳибкорон ва шарикони рушд сохта ба истифода дода мешаванд. айни замон дар ҷамоати шаҳраки Мирзо Турсунзода бо иқдоми соҳибкори ватандӯст як кӯдакистони замонавӣ барои 200 нафар сохта шуда истодааст. тибқи иттилои масъулин, бинои қаблии кӯдакистон ба талаботи замони муосир ва шароити нигоҳубини кӯдакон ҷавобгӯ набуд. ҳамакнун баъд аз ба истифода додани он сифати таҳсилоти томактабӣ дар ин шаҳрак беҳтар карда мешавад. инчунин дар раванди корҳои сохтмонӣ наздики 30 нафар сохтмончии маҳаллӣ ба кор ҷалб карда шуда бо хӯроки гарм ва либосҳои корӣ таъмин мебошанд. дар баробари ин дар ду шафати шоҳроҳи Душанбе Турсунзода сохтмони марказҳои савдою хизматрасонӣ бо маром идома доранд. кӯчаҳои марказии ноҳияро акнун 4 адад мониторҳои таблиғотӣ ва гулҳои мавсимӣ зебу зинат медиҳанд ки сокинон дар вақтҳои истироҳатӣ бо тамошои онҳо ғизои маънавӣ хоҳанд гирифт. дар асоси нақшаи чорабиниҳои таҳиягардии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳринав бо аҳли ҷамоатчигӣ, корхонаи ташкилотҳо, муассисаҳо, соҳибкорон ва аҳолӣ иқдом гирифтем маркази ноҳияро ки имрӯз бо чашми сар мебинем ба як гулистон бо гулҳои мавсимӣ ташкил кардем ки ҳар як шаҳрванде ки ба мақомот муроҷиат менамояд ва аз дидани чунин гулҳои мавсимӣ ба худ як рӯҳи тоза пайдо мекунад. ман ҳамчун сокини ноҳия ифтихор аз он дорам ки дар чунин ноҳияи ободу зебо зиндагӣ мекунам. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳринав тасмим гирифтанд то дар ҳамкорӣ бо соҳибкорону сокинон корҳои созандагиву бунёдкориро вусъат дода иншооти ба нақша гирифташударо баҳри ободии диёр бо сифати баланд ва дар муҳлати муайяншуда ба истифода дода ҷиҳати зебову назаррабо гардонидани кӯчаю маҳаллаҳо ва боғу гулгаштҳо корҳои сабзу хуррамгардониро бештар менамоянд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, ноҳияи Шаҳринав, Ахбор.